اینم ما تیورم شوخی نفهمن جاش بیاین نویک رپم بزنم من آبت ندارم داره خونی سلام тамошобинони канали Rap Portal. ин барномаи деринтизори шумо ба гуфти Хитон Кунковак ва ба гуфти мо факту далел аст. чуноне ки аз номи видео ба шумо маълум шуд, мо имрӯз дар бораи ҷонон ва Навик MC гап мезанем. ба фикрам ҳаматон ай хабарҳои нави репи тоҷик хабар дорен. хай як бори дига барои касое ки намедонанд. чанд рӯз пеш Навик MC ҳама реперо да визов дод барои батл. ба ҳама як визов битам. диден Хитон визови Навик MC-ра ва яке ай саперникош ки як бор бой дода буд дар Навик MC ба цензура яъне звер визовша қабул кард. лек Навик MC реванш нахост ва ба ягонтаи ё ҷавоб надод. чӣ гуфтаним Навик MC Наврӯз бародар агар жиланин боша инам ма тиёрум мақсад батл кардан қатъи чӣ хеле ки хида маъқулай аммо мисол чӣ условия ки мондагӣ фарқ надора версус ба минус чӣ хеле фората. тамошобинони муҳтарам, мегузарем ба мавзӯъ. ҷонон визови Навика қабул кард. Навик MC вызови шуморо мехом қабул кунам. вероятности шидани и батл 50-50 ай. барои чӣ 50% намешавад? барое ки вазъияти ҳозираро Хитон медонем. расон мекунем ки то имрӯз дар репи тоҷик чунин батл яъне бача бо духтар набуд ва Навик да гапаш меистад. شوخی نفهمن جاش بیاین نویک رپم بزنم ки ғолиб мешавад 49 ба 51% ай. 51% Навик MC барои таҷриба доштан дар батл. не ки меган ку духта мардум қатъи шӯхӣ накун. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум ай Навик MC да версус устухон надора ва ҳамара қоил карда буд дар батл бо Клаус. Навик MC дар батл сета поражений дора: Шнапс, Ленд ва Рейман ва 4 победа дора: MEB, Шнапс, Звер ва Клаус. ва бо дар як батл бе судя иштирок кардагиай Боланд Мастер, реванш. ва то ҳол маълум нест ки брида буд ва ки бой дода буд. метавонед фикротона дар комментария нависен. Ленд брида буд ё Навик? ҷонон да батл таҷриба надора. чӣ хеле Хитон медонем ҷонон ҳатто реперам нест. 1-2 сол пеш ҷонон қатъи эмигрант бояд батл мебуромад, вале эмигрант задни заду ай батл отказ кард ва ҷонон то ҳозира эмигранта рӯз намета. на репер ҳисобаш мекунаву на одам. Навик ёшам ба назар бигӣ. акун мегзарем ба батл. ҷонона касе ай пеши мешиносам медонад ки чӣ хел духтари ҳозир ҷавобай. агар якун баромади Навик MC-ра дар саҳнаи батл ва якун баромади ҷонона дар саҳна ба инобат гирем من آبت ندارم داره خونی بای به تماده آگاه بتونی вероятности бридани ҷонон 50-50 мешавад. як бор Хитон бинен ва хулосатона бурорен. як чизи дигарам фаромӯш накунед тамошобинони муҳтарам ки ё метавонанд просто шоу кунанд, яъне се мо резинка мекунанд ба просто ҳамин темара маҳкам мекунанд ва ба ҳамин барномаи мо ба анҷом мерасад. дар комментария фикротона нависен. агар ҳамин батл шава кӣ мебира? Навик MC ё ҷонон? ва кадом мавзӯъ ба шумо нофаҳмост нависен. мо ҳатман дар барномаҳои оянда ҳамон мавзӯъро барнома мекунем. барои бисомонӣ кор кардан ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ бояд кард. то барномаҳои дигар, хай.